нависондани боша нависонем. Ака ба ҳамун даҳантона ҷамъ кунен, ақорат накунен, гапҳои безеб нанависонен. Ҳамин бародар аз мо беҳад илтимоси сахт кард, гуфт модарам хоҳиш кард. Салому алейкум ва rahmatullohi ва баракатуҳ. Ака Исмоил, идоям муборак бародаро. Мея видеообращение бародари тоҷик. Мея тавои дорем 93 сол бомада рафтагаи Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. Бузбалов Сахидо, таваллудш 1955. Шаҳри Якутия рафтага. Каҷон ман ба хости Аллоҳ акам видео дар YouTube мон пайдо мешавад. Кадом бародаре мешиносанд, медонанд дидагиан ягон ҷода дар номерон алоқа кунанд 125 853 0020. ман ҷиянаш мешавам. бо хиёмати Аллоҳ нигаҳбон. Ман медонам ки озида ҳамин комментария бо сар мекунем, менависоне ин аз соли 93 гум шуда боша, ки ҷо меёвишаву ё ин мурд рафт фалон фалон гапҳо мегӯем. Ман ҳам ҳамин гапҳои шумо гуфтагиро фикр кардам. Некем ҳамин бародар аз мо беҳад илтимоси сахт кард, гуфт модарам хоҳиш кард. хулоса ҳама авлод ҳама дар кофтикоби ҳамин фарзандшонанд. ба ҳамин хотир ҳамин видеоро мондум. илтимос видеоро падилица кунен, ягон сухани хуб нависондани боша нависонен. ака ба ҳамун даҳантона ҷамъ кунен, ақорат накунен, гапҳои безеб нанависонен. як бор ба ҳамун сартону ба ҳама ҷотон фикр кунен, ба як сухан нависонен. баъзеш бовар ки як гапҳо менависа ки ман худам соҳиби каналам мехонам, азизома мемирам, моли ҳайфи ӯ гуфти ӯ гапҳо соҳиби ҳамун одами гумшудагӣ. мо ҳамин чанд сол шуд дар дарини интернетем, баъзе комментариҳотона мехонам, иси сарам вайрон меша, иси изо мекашам ҳамун блогерии худам. ав мардаколи якум бо рӯи экран биромадагианд, баъзе гапҳошона хато мекунанд, баъзе гапҳошона наметонанд гуфта, бас раз за баҳо натияншонанд. Аллоҳ нигаҳбонтон. ҳамин видеоро падилица кунен, дар ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонед.